ҷумҳурии тоҷикистон баъд аз ноил гардидан ба истиқлолияти давлатӣ соҳаи тандурустиро аз муҳимтарин масъалаҳои иҷтимоӣ эътироф намуда, барои ислоҳоти мушаххаси ин соҳа бо кишварҳои пешрафтаи дунё ва созмону ташкилоти байналмилалӣ ҳамкориҳои судмандро оғоз намуд. ҳамин тариқ бо талошу дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат сатҳу сифати хизматрасониҳо дар ин соҳа ба маротиб боло рафт. бешубҳа мо танҳо баъди ба даст овардани истиқлолият тавонистем дар соҳаҳои гуногун навгониҳову пешравиҳои зиёдеро ба вуҷуд оварем. соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои асосии сиёсати кунунии роҳбарияти олии кишвар ба шумор меравад ва таваҷҷӯҳи пайваста ба ин соҳа равона мешавад. дар даврони соҳибистиқлолӣ соҳаи мазкур бо суръати баланд рушд намуд ва як қатор дигаргуниҳое ки дар ин марҳила ба вуҷуд омаданд боиси ёдоварӣ ва арзёбианд. ҳоло дар кишвар муассисаҳои зиёди тандурустӣ фаъолият мекунанд ки бо навтарин таҷҳизоти техникӣ муҷаҳҳаз мебошанд. яке аз чунин даргоҳҳо муассисаи давлатии маркази миллии илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон мебошад. воқеан ин марказ бо тамоми таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардида бемориҳои гуногун дар ин ҷо табобат мегиранд. ҳаминро бояд қайд кард ки дар соли 2020 ба мо яке аз таҷҳизотҳои беҳтарини Siemens компютерни томография ворид шуд, ки ин яке аз буриши 32 буриша дорад, ки ин аввалин маротиба дар Тоҷикистон аст. ин хеле барои ташхис кардани босуръат, ташхис кардани дақиқ, яъне ки дар соҳаи ташхисмон ки мо бояд ҳар як узве ки онҳоро гирифта пайванд мекунем, пеш аз ое ки мо онро ҷарроҳӣ кунем, бояд мо ташхиси компютери томография гузаронда бошем, ки ҳар як рагҳои хунгаст, ҳам шариёнша, ҳам вариди онҳо якчанд намудҳои ҷойгиршавии рагҳои хунгади онҳо аст, ки инҳоро мо ба воситаи ин дастгоҳи муосир ташхис мекунем, муайян мекунем ва баъд метавонем ки бо амали ҷарроҳиро бе мушкилият гузаронем. ҳамина бояд қайд кунам, ки ғайр аз ин дастгоҳе ки муосире ки ба мо ворид шуд, боз дигар дастгоҳҳои тамғаҳои охир ки барои буриш кардан, ин яке аппаратҳои лигашур мегӯянд, ин ҳам барои буридани бофтаҳо, боз ултрасадо, буриши ултрасадоии бофтаҳо, ки ин яке аз беҳтарин ҳолати амалиётӣ мебошад, ки дигар дар бемор вақте ки мо амали ҷарроҳӣ мегзаронем бо чашм хунаки намебинем, аммо буриш намекунем, риштаҳоро кам истифода мебарем. яъне ки мо бояд ҳамавақт ҳамқадам, ҳамрадифи таҷҳизотҳои муосир бошем. агар марказе ки агар духтури ҷарроҳе ки нисбати худ ҳурмати касбият дошта бошад, набояд ки аз технологияи муосир қафо бошад. агар ки чӣ қадаре ки мо аз технологияи муосира қафо монем, зинаҳои баъдинаи ӯро дигар мо дастрас карда наметавонем. мутахассисон изҳор медоранд, ки ҳамин дастгириву ғамхориҳои давлату ҳукумат мебошад, ки муассисаҳои тандурустӣ ба технологияҳои навтарин дастрасӣ доранд ва ин шароит имкон дод, ки табибон дар вазъияти паҳншавии бемории сироятии коронавируси навъи COVID-19 ба шаҳрвандон бо сифати баланд хизмат расонанд. мутахассисони ин даргоҳ зимнан баён доштанд, ки ҳамаи ин навъовариҳову пешравиҳо бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллӣ ва фазои орому сулҳу собот дар кишвари маҳбубамон мебошад. ҳаминро бояд қайд кунем, ки на дигар бемороне ки муҳтоҷи ташхисанду муҳтоҷи чихеле ки дар соли 97 як компютерни томография доштем, ҳозир зиёда аз 32-33 та компютерни томография аст. дигар ниёз ба беморони мо нест, ки барои хориҷа барои ташхису табобат раванд. ҳамина бояд қайд кунем, ки зиёда аз 27 мамлакати дунё барои пайванд ба маркази мо муроҷиат карданд. ҳам аз рӯи технология мо хуб аст, ҳам аз рӯи нишондоди амалҳои ҷарроҳӣ мо хуб ки ҳастанд, мебиёянд барои пайванд. на фақат дар муддати кӯтоҳ мо туризми тиббиро зиёд кардем, мо ҳам рафтани беморро кам кардем, ҳам аз дигар давлатҳо туризми тиббиро мо дар Тоҷикистон зиёд кардем, ки онҳо барои иқтисодиёти мамлакат, барои иқтисодиёти марказое ки ҳамин амалҳоро мегзаронанду ба онҳо шифо меёбанд, хеле фоидаи калон мерасонанд.
дастгоҳҳои муосир аз дигар кишварҳо барои пайванди гурдаву ҷигар ва дигар ҷарроҳиҳо ворид гардидаанд ки аз ҷумлаи онҳо дастгоҳ барои беҳискунӣ ва нафасдиҳии сунъӣ мебошад ва ин таҷҳизот ба таври васеъ дар шароити табобати беморони гирифторшуда аз бемории коронавируси нави COVID-19 васеъ истифода бурда шуданд. маҳз истиқлолият имкон дод ки имрӯз мутахассисони мо бо кишварҳои пешрафтаи дунё табодули кору таҷриба намоянд. дастовари аз ҳама муҳиме ки дар соли 2019-20 ба даст овардем ин ҳамкорӣ бо кишварҳои пешрафта аст. ҳамкоримон хеле зиёд шуд дар ҳама соҳаҳо. аз он ҷумла 2 нафар аз шаҳри Красноярск барои омӯзиш ба муддати 6 моҳӣ ба мо омаданд. пеш аз ое ки онҳо ба мо барои омӯзиши пайвандсозӣ аз зинда биёянд, мо дар шаҳри Красноярск 2 амали ҷарроҳии пайвандсозии гурдаро ба шакли мастер-класс хоб гузарондем ки ин яки хеле натиҷаи хуб дод ки ин як ҷаҳиши калон дар соҳаи пайвандсозӣ, яъне муаррифӣ кардани тиби Тоҷикистонро ки мо ворисони синоем, мо тонистем ки нишон диҳем. ҳама ин ман фикр мекунам ки ба шарофати истиқлолият аст. далели дигари пешравии соҳаи тандурустӣ дар замони соҳибихтиёрӣ ин аст ки ба ин марказ аз кишварҳои на танҳо ҳамсоя, ҳамзамон аз дигар кишварҳои дуру наздик низ барои ҷарроҳӣ ва табобат шаҳрвандон муроҷиат мекунанд. аз ин ҳама пешравиҳо бармеояд ки истиқлолият ва ваҳдату ҳамгироӣ чӣ андоза барои мардуми мо аҳамияти бузург доранд. вазифаи ҳар як шаҳрванд аст ки ин арзишҳои гаронмояро ҳифз намояд ва дар таҳкими сулҳу субот ва истиқлолияти ватан саҳми муносиб гузорад.